эмомалӣ раҳмон маоши олимонро 28% зиёд кард. аммо ин фармон на ба ҳама олимон дахл дорад. мувофиқи фармони президенти тоҷикистон эмомалӣ раҳмон моҳи сентябр музди меҳнати зиёдшударо танҳо кормандони раёсати академияи миллии илмҳои ҷумҳурӣ ва муассисаҳои тобеи он мегиранд. бале, шояд он олимоне ки аксарашон дар рӯйхати десернет ҳам ҳастанд. аммо лекин ҳанӯз олимон маоши зиёдтаршудаашонро ба дасташон нагирифта, нархи орд дар бозорҳо боло рафт. ҳоло арзиши як халта орди 50 килоии навъи якум ба 265 сомонӣ баробар шудааст. харидорон дар бозорҳои суғд мегӯянд, арзиши орд назар ба як ҳафтаи пеш 20 сомонӣ бештар шудааст. бино ба гуфтаи сокинон, қимати орд дар бозори панҷшанбеи хуҷанд ҳам тағйир ёфтааст. охир он олимоне ки маошашон зиёдтар шуд, шояд аз бозори орд гузар ҳам накунанд. ордро мардуми меҳнатӣ ба зур рӯзгузаронида истода мехарад. умуман дар тоҷикистон ин ҳолат як урфи маъмулӣ шудааст, ки ҳамин ки маоши муалlimу духтуру олимон як каме бештар шуд, аввал нархи бозор меафзояд.